дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. бо супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷоизаи давлатӣ ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таъсис дода мешавад. шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ ба тамоми мардуми Тоҷикистон дастрас мегардад. раиси шаҳри Душанбе ба ғолиби озмуни телевизионии Русия биёед ҳама якҷоя Фарух Ҳасанов калиди хонаи сеҳуҷрагиро тақдим намуданд. Тоҷикистону Қирғизистон боз беш аз 24 километр хатти сарҳадро мувофиқа карданд. сафари кории раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба Федератсияи Русия. бози Истиқлол ва Ан-Наср мусовӣ анҷом ёфт. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати мамлакат дастур доданд, ки барои дастовардҳои назаррас дар таҳқиқи таърихи халқи тоҷик, бостоншиносӣ, мардумшиносӣ, шарқшиносӣ ва муаррифии таъриху фарҳанги деринаи тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ ҷоизаи давлатӣ ба номи академик Бобоҷон Ғафуровро таъсис диҳанд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. ин пешниҳодро роҳбари давлат зимни суханронӣ дар симпозиуми байналмилалии Бобоҷон Ғафуров, бузургтарин муҳаққиқ ва муаррифгари таърихи халқи тоҷик, ки ба ифтихори 115-солагии академик Бобоҷон Ғафуров доир шуд, баён намуданд. сарвари давлат изҳор доштанд, ки ҳадафи мо аз гиромидошт ва зинда нигоҳ доштани ному корномаи фарзандони бузурги миллати тоҷик ин аст, ки таърихи пурифтихор ва мероси пурбори илмӣ, адабӣ ва фарҳангиву тамаддунии худро соҳибӣ ва ҳимоя кунем. ин таърихи пурифтихор ва ин мероси гаронмояро ба хотири иттиҳоду сарҷамъӣ ва сарбаландиву сарфарозии мардумамон, ободии ватани аҷдодиамон ва таҳкими пояҳои давлатдории навини муаллимон ҳарчи бештар ва оқилона истифода барем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар симпозиуми байналмилалӣ ба ифтихори 115-солагии академик Бобоҷон Ғафуров дастур доданд, ки ба хотири огоҳии ҳарчи бештари мардум аз таъриху фарҳанг ва тамаддуни аҷдодони хеш шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ нашр ва ба тамоми мардуми мамлакат дастрас шавад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. пешвои миллат таъкид намуданд, ки бо ташаббуси академик Бобоҷон Ғафуров соли 1971 шоҳнома дар 2 ҷилд ба забони русӣ ва 9 ҷилд ба хати ниёгон дар силсилаи мероси хаттии шарқ ба таб расид. ҳамзамон изҳор доштанд, ки бо ташаббуси Бобоҷон Ғафуров солҳои 1963-1965 бори аввал асри илмии таърихи халқи тоҷик дар 3 ҷилду 5 китоб омода ва нашр гардид, ки дар ҳаёти илмиву фарҳангии мамлакат рӯйдоди бесобиқа буд. дар хориҷи мамлакат тарҷума ва нашр гардидани асарҳои арзишманди Бобоҷон Ғафуров аз ҷумла тоҷикон дар бораи робитаҳои осиёмиёна бо Эрон дар замони ҳахоманишиҳо, Искандари Мақдунӣ ва Шарқ далели равшани эътирофу эътибори ҷаҳонӣ ӯ мебошад. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ғолиби озмуни телевизионии Русия биёед ҳама якҷоя ё худ «Ну-ка все вместе» Фарух Ҳасанов калиди хонаи сеҳуҷрагиро тақдим намуданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. ёдовар мешавем, ки сарояндаи 25-солаи тоҷик Фарух Ҳасанов дар мавсими панҷуми ҷашни озмуни «Ну-ка все вместе» шабакаи телевизионии Россияе, ки Федератсияи Русия ғолиб омада, соҳиби шоҳҷоиза гардид ва ӯ соҳиби 5 миллион рубли русӣ гардид. Фарух Ҳасанов дар маросими ҷоизагирӣ иброз дошт, ки ин дастоварди худро ба ватанаш мебахшад. ёдовар мешавем, ки Фарух Ҳасанов санаи 20 июли соли 1998 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. ӯ ҳамчун овозхон нахустин маротиба дар пайи роҳ ёфтанаш ба финали озмуни Central Asia Got Talent муаррифӣ шуда маъруф гардид. дар ин озмун бо талош ва пешниҳоди устодаш, сарояндаи машҳур Зафар Абдуалимов иштирок намудааст. Фарух Ҳасанов ҳамзамон соли 2022 сазовори ҷоизаи озмуни миллии Tarona Music Awards гардид. гурӯҳҳои кории топографии Тоҷикистон ва Қирғизистон 24 километри дигари сарҳади давлатӣ байни ду кишварро мувофиқа карданд. чуноне Амид Ховар иттилоъ медиҳад, аз 29 ноябр то 5 декабри соли равон дар шаҳри Бестони вилояти Суғди Тоҷикистон ҷаласаи навбатии гурӯҳҳои кории топографӣ ва гурӯҳҳои корӣ оид ба масъалаҳои ҳуқуқии делимитатсия ва демаркатсияи марзи давлатии Тоҷикистону Қирғизистон баргузор гардид. дар ҷамъбасти мулоқот протоколи дахлдор ба имзо расид. ба иттилои ин хабаргузорӣ ҷонибҳо дар ҷаласаи навбатӣ, ки дар Қаламрави Қирғизистон баргузор мешавад, кори тавсифи минтақаҳои боқимондаро идома медиҳанд.
ҳайати вилояти суғди ҷумҳурии тоҷикистон бо роҳбарии раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода бо мақсади анҷом додани мулоқотҳои судманд бо соҳибкорону доираҳои тиҷоратӣ ба шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия сафари корӣ анҷом дод. Дар доираи сафар ҳайати вилояти суғд бо роҳбарони як қатор ширкатҳои маъруф аз қабили директори генералии ширкати Лента Владимир Сорокин, директори ширкати Токио Сити Сергей Тимарёв, роҳбари ширкати Акрас Александр Шинкаренко, намояндагони ширкати Юма мулоқот карда аз имкониятҳои мавҷуда дар вилояти суғд вазъи соҳаҳои иқтисод, саноати сабук, металлургия, коркарди маҳсулоти заргарӣ, кишоварзӣ, боғу токпарварӣ ва моҳипарварӣ маълумот пешниҳод намуд. дар навбати худ ширкатҳо ва корхонаҳои Федератсияи Россия омодагиашонро барои ҳамкорӣ ва харидории гӯшти мурғ, тухм, хушкмева, маҳсулоти заргарӣ, меваҷоту сабзавот, обу нӯшокиҳо, воридсозии сармоя ба иқтисодиёти вилояти суғд изҳор намуданд. хабар медиҳад хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд. бозии даври охири марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё дар гурӯҳи Е миёни дастаҳои Истиқлоли шаҳри Душанбе ва Ал-Насри шаҳри Риёз яъни Арабистони Саудӣ ки санаи 5 декабр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бо мухлисони зиёд баргузор гардид, мусови яъни 1-1 анҷом ёфт. тоби аввалро футболбози тими Истиқлол Алишер Ҷалилов дар қисми аввали вохӯрӣ ба ҳадаф расонида, сипас дар аввали қисми дуюм ҳамлагари дастаи Ан-Наср Абдураҳмон Ғариб ҳисобро баробар кард. пас аз анҷоми вохӯриҳо дар марҳилаи гурӯҳӣ дастаи Истиқлол аз ҳаққи идомаи рақобат дар марҳилаи минбаъдаи мусобиқаи Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё маҳрум шуда, Ан-Наср ба даври дигар роҳ ёфт. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.